Ассалому алейкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Мо бошад наворро оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаин доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад, ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. яке аз мураббиҳои Арман Царукян Сергей Тарасян эълон карда гуфт ки шогирдаш барои муҳорибат зидди Ислам Махачев омода нест. баромади Арман зидди Оливера ва Махачев зидди Оливераро тамошо кунед. шумо фарқиятро мебинед. ман фикр мекунам ки ба Арман муҳорибат зидди Махачев дар кор нест. ӯ ҳозир бояд ки боз ҳам зиёдтар тамрин кунад, то ин ки на танҳо бо Махачев ҷангад, а имконияти ғолиб шуданро дошта бошад. ман танҳо фактҳоро мебинам. ман муҳорибаҳоеро мебинам ки аллакай баргузор гардиданд. Махачев зидди Оливера ва Царукян зидди Оливера. ин ду ҷанги тамоман гуногун аст. натиҷаҳои тамоман гуногун. фикр мекунам ки муҳорибат зидди Махачев барои Арман муҳорибаи хеле вазнин мешавад, гуфтааст Тарасян. хотиррасон мекунам ки Ислам Махачев Чарлз Оливераро дар дуюм раунд бо тариқи усул шикаст дод. ана Арман бошад дар муҳорибат зидди Чарлз Оливера бо қарори доваро пирӯзӣ ба даст овард. то боби ҷангори вазни миёнаи UFC Ҷаред Канонир оиди муҳорибаи рейтингии вазни худ ки байни Ҳамзат Чимаев ва Роберт Уитакер мегузарад фикрҳои худро баён кард. биёед суханҳои ӯро гӯш мекунем. Чимаев ҳоло бо ҷангвари ҳақиқии вазни миёна ҷангидагӣ нест. ин қуввозмоии онҳо шавқовар мешавад. ман фикр мекунам ки Уитакер дар ин муҳориба ғолиб мешавад, агар ки муҳориба дер давом кунад. дар раундҳои охир Чимаевро танҳо гӯштӣ наҷот дода метавонад, аммо боварӣ надорам ки чунин кор рух медиҳад. Уитакер бо ҳамаи ҷангварони топи вазни миёна ҷангидааст ва ман ба ғалабаи ӯ боварӣ дорам, гуфтааст Канонир. хотиррасон мекунам ки муҳориба байни Роберт Уитакер ва Ҳамзат Чимаев рӯзи 22 июн дар турнири UFC Fight Night дар Арабистони Саудӣ ба нақша гирифта шудааст ва муҳорибаи 5 раунда шуда муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд. ҳамчунин хотиррасон мекунам ки дар ин турнир ду ҷангвари тоҷик Муин Ғафуров ва Мухаммад Наимов баромад мекунанд ва шаби гузашта Мухаммад Наимов эълони калон карда чунин суханҳо навишт: UFC Арабистони Саудӣ, ман барои бонус меом иншааллоҳ 12-2 навиштааст Наимов. ва дӯстон, чӣ гуна ки мебинед Муҳаммад бонус гирифтан мехоҳад ва барои бонус гирифтан Муҳаммад бояд ки муҳорибаи худро фавран ба анҷом расонад ё ин ки муҳорибаи дурахшон нишон диҳад. дар UFC чунин бонусҳо ҳастанд: бонус барои нокаути шом, бонус барои сабмишени шом, бонус барои беҳтарин муҳорибаи шом ва бонус барои беҳтарин баромади шом. ба фикри худи шумо дӯстон, Муҳаммад Наимов кадоме аз ин бонусҳоро соҳиб шуда метавонад? метавонед фикрҳои худро дар комментаре нависед. ҳатман дар канали мо обуна шавед то боздид хонободу сарбаланд бошед.